очаҷон ба ман афсона гӯед. вақте ки ту таваллуд нашуда будӣ, як писар як духтарро дӯст дошт. чӣ аҷоиб! аммо бахти ин ду навҷавон дар хатар афтод. духтар бемор шуд ва духтар барои машварат ба назди духтур рафт. духтур ба вай гуфт: бемории сил табобатшаванда аст, аммо бояд табобат то ба охир расонида шавад. барои ин ба шахси ба бемории сил гирифтор шуда зарур аст ки иродаи қавӣ дошта бошад ва табобатро қатъ накунад. падари писар розигӣ надод ки ин ду навҷавон оила барпо намоянд. духтар аз беморхона сиҳату саломат ба хона баргашт, аммо аҳолии деҳа аз духтар рӯй гардонданд. духтар бошад байни аҳоли худро нороҳат ҳис мекард. ҳамсоя, ман медонам ки ин духтар ба бемории сил гирифтор шуда буд, аммо ӯ шифо ёфт ва барои атрофиён хатарнок нест. бо фикрҳои нодуруст ҳаёти фарзандатро насӯзон. натарс, бемории сил авлодӣ нест. бемории сил табобатшаванда аст. танҳо ҳангоми пайдо шудани нишонаҳои аввалини ин беморӣ ҳатман ба духтури минтақавӣ муроҷиат кардан лозим аст. дар тоҷикистон бемории сил ба таври ройгон табобат карда мешавад. дугонаҷон, ту чаро ин қадар зиқ? туям вайрон шуд. исто, ин чӣ мешавад? ба ҷои ту ман шавҳар мекунам. ман як фикри хуб дорам. ин афсона дар бораи падару модарам табобати саривақтӣ ва дастгирии хешовандон беҳтарин воситаи пешгирӣ ва шифоёбӣ аз бемории сил мебошад. барои гирифтани маълумот оид ба бемории сил ба марказҳои саломатии маҳаллӣ зистатон муроҷиат намоед.